салом дӯстон, бо маълум шудани ҷузъиёти қарордоди Мбаппе грандҳои англисӣ ба шикори ӯ омода мешаванд. Гапи матраҳ он аст ки шартномаи ҳамлагари фаронсавӣ бо дастаи шаҳри Париж танҳо то соли 2024 амал хоҳад кард. Як соли дигари он аз худи ҳуҷумкунанда вобаста хоҳад буд. Агар хоҳад шартномаашро тамдид мекунад, агар не агенти озод мешавад. се дастаи топи англисӣ Манчестер Юнайтед, Челси ва Ливерпул аввалтар аз дигарон мехоҳанд таваҷҷӯҳи худро ба Мбаппе бештар созанд. Агар аз байни ин се даста интихоб намоем, пас бояд донист ки бар масъалаи ҷалб кардани ҳамлагари фаронсавӣ аз ҳама тими хоҳиши зиёд нишонмедодагӣ Манчестер Юнайтед ба назар мерасад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Ҳамчунин ёдовар мешавем ки тамоми бозиҳои футболиро бо 1x метавонед ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди AMG 0777. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. манкуниянҳо оҳиста оҳиста бозиҳояшонро пайдо карда истодаанд. овардани Мбаппе барои маркетинги даста ҳам таъсири бузург хоҳад расонд. чун дастаи дигари шаҳри Манчестер Эрлинг Холландро ба сафи худ ҷалб кард, манкуниянҳои сурх ҳам нияти овардан яке аз бозингарони беҳтарини насли кунунии футболбозонро кардааст. метавон ҳамин нуқтаро дар бораи клубҳои Ливерпул ва Челси ҳам гуфт. шояд мухлисон Холланд ва Мбапперо дар Реал ва Барселона тасаввур мекарданд, чун онҳоро ба Мессию Криштиану баробар мекарданд. ҳамагон бар он буданд ки дуэли онҳо дар ҳамин ду даста зеб хоҳад дод. ва аммо агар яке дар Манчестер Сити ва дигараш дар Манчестер Юнайтед бошад, ин ҳам ҳеҷ гап надорад. инҷо ҳам ангеза барои мухлисон зиёд аст. Мбаппе боз дар бораи Реал ибрози андеша намуд ва гуфт ки ба дастаи бузурги мадридӣ танҳо комёбиҳо мехонам. шояд замоне мо Холланд ва Мбапперо дар сафи Реал ва Барса бинем. бо эҳтимоли зиёд кули дарҳои Мадрид барои Мбаппе баста шудааст, аммо дарҳои каталониҳо барояш бозанд. Холланд бошад бе ягон мамнуият метавонад бозигари Реал гардад. ин ҳама пешгӯӣ ва ҳад заданҳост. ҳақиқат он аст ки айни ҳол дар Париж ҳамаи корҳо ба хости дили Мбаппе ҷараён дорад. шояд ягона мушкилӣ барояш Неймар бошад. барои рух надодани он ҳолате ки тобистони гузашта байни ПСЖ ва Мбаппе рух дод, ҳамлагари фаронсавӣ вазифадор аст ки қарордоди тамдид кардан ё накардани шартномаашро то соли 2024 гӯяд. ин кори ҳарду ҷонибро осонтар мегардонад. шартномаҳои ду дарвозабони бо маҳорат тобистони соли 2023, яъне пас аз анҷом ёфтани мавсими ҷорӣ ба итмом мерасад. яки голкипери Манчестер Юнайтед Давид де Хеа ва дигари дарвозабони Атлетико Мадрид Ян Облак мебошад. аҷоиби кор дар он аст ки новобаста аз наздик шудани тамдидшавии муҳлати шартномаҳо дар Манчестер ва Мадрид сари ин масъалаи оромӣ аст. гап ҳам атрофи тамдид кардани қарордодҳои Облак ва Давид дида намешавад. соҳибназарони футбол бар он андеша ҳастанд ки ин ду даста нақшаи хос доранд. тобистони соли 2023 манкуниянҳо Ян Облакро чун агенти озод ба Англия меоранд. ин роҳи Давид де Хеаро ҳам мекушояд. дарвозабони испанӣ бошад ба Атлетико Мадрид бармегардад, яъне МЮ ва Атлетико дарвозабонҳоро иваз мекунанд ва ин бепул сурат мегирад. дар ин масъала суоли душвор ҳамин аст ки аз байни ин ду дарвозабон бомаҳораттар кист? агар ба оморҳо назар афканем, сарфи беҳудаи вақт хоҳад буд. ин дуро муқоиса кардан кори душвор аст. ин рабт дорад ба сабки бозии дастаҳо, ба чемпионат, ба темпи бозиҳо ва рақибон. аммо ҳам то болоӣ агар гирем, ҳарду қариб дар як сатҳ қарор доранд. наметавон якеро аз дигараш болотар донист. тобистони гузашта дар бораи рафтани Марко Асенсио аз сафи Реал Мадрид хабарҳо зиёд баромада буданд. Милан, Челси, Манчестер Юнайтед номзадҳои асосӣ барои овардани футболбози испанӣ ба дастаҳои хуб маҳсуб мешуданд. Асенсио яке аз футболбозоне аст ки қарордодаш тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. ин маънои онро дорад ки бозингари испанӣ дар тобистони оянда бепул метавонад ба дастаи Дилхо гузарад. ҳамчунин аз рафтанаш мадридиҳо ягон тин ҳам кор нахоҳанд кард. лек Реал як имконияти хуб дорад. ман албатта дар бораи рафзанаи трансферии зимистона ҳарф зада истодам. маҳз дар моҳи январ охирин имконияти ба даст овардани маблағ барои Реал пайдо мешавад. гапу хабар ҳамин аст ки Асенсио метавонад дар Ливерпул карьераашро идома диҳад. мерсисайдиҳо бо эҳтимоли зиёд дар рафзанаи хариду фурӯши меомадагӣ ба Реал пешниҳоди хариди Асенсиоро хоҳанд кард. тибқи маълумотҳо мадридиҳо нақшаи тамдид кардани шартномаи бозингари испаниро надоранд. Реал омода буд ки тобистони гузашта ҳам Асенсиоро фурӯшад, вале пешниҳоди арзандае барои Марко ба утоқи кории мадридиҳо нарасид. бозингароне ҳастанд ки дар як фосилаи муайян ба нафари асосии майдон табдил меёбанд. барои клуб онҳо фурӯхтанашаванда мегарданд. айни ҳол барои дастаи Милан чунин футболбоз Рафаэл Леао шудааст. ин бозингари ҷавон ҳарчанд дар пасманзари Мбаппе ва Холланд он қадар намоён набошад, ҳам бояд донем ки яке аз бомаҳораттарин ҷавонон маҳз ҳамин ҳамлагари португалист. якчанд мушкилие ки дошт онҳоро сари вақт Леао бартараф карду хостгорҳои зиёде пайдо намуд. тобистони сипаришуда дастаи Челси хоҳиши бузурги ҷалб кардани Рафаэлро дошт. он вақт гуфта мешуд ки лондони
пешниҳои 120 миллион евро ба Милан доданӣ буданд. Директори варзишии миланиҳо Пауло Малдини дар бораи ин масъала чунин гуфт: Челси ягон пешниҳоди расмӣ ба мо нафиристод. Ягона кӯшише ки карданд гуфтушунидҳои шифоӣ буданд, ки мо албатта онро рад кардем. аз ин ҷо метавон ба хулосае омад, ки рассонериҳо пешниҳодҳои расмиро ҳам рад мекунанд. гап ҳамин ки Рафаэл Лео фурӯхта намешавад. тамом. қарордоди бозингари португалӣ бо Милан то соли 2024 амал мекунад. миланиҳо дар нимаи дуввуми мавсими ҷорӣ аллакай аз паси тамдиди он мешаванд. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.